Пока ребятам пару слов скажу, бародаро. Ягон майда шит намекнем. Ина отправка ози дорим тараф шахри Перм. Уже Екатеринбург гадетая дигар раф. Защитное стекло, чехол, подарка. Смотри, что за iPhone? Вот по-твоему. Покажи ребятам, что как выглядит. 12-й? А? 12-й? Нет. Я не знаю, какой. 14. 14 такая штучка. Вот, отлично. Только этими отличается. Факат инами качез момент дура. Это iPhone XR, iPhone 10 в корпусе 14-го. Прикинь? А если вот так вот держать, к примеру, вообще ничем не отличишь, правильно? Ну да. Потому что 14 я знаю, что тут эти. Вот, тут просто XR. На бардару. Любой хелкор экран, сад, фуизя, сурат, гирак, зарядник, марядник. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату бародару. Ма Абдуғафур Хусайнов канали Тоҷдорон таксапарк ватан омадагем. Ина бародарҷона хоҳиш кардем омадан айхири Подолск 80 километр не толка ба хотири мо, ба хотири ватан ва ба хотири шумо ки пурратар маълумот битя оиди кори доставка. Ина мошинчаш мо номероша съёмка намекунем. Ё кнопкаш намекунам. Рада мебинам бачаҳо сигнал метиҳанд. Ана часм харди шака? Ира як сол пеш баъди авариям гирифтум 150, а ти документош обши 175 галб. Хай плюс минус расхода 180 обши, да, короче. Так. Ози калапу задеси. Бё як та мошинчара яким съёмка кунем бародар. Айрай дур омалаге мошин хай Nexi ай бовар ки агар яким мошини ма дар ҳаётам Nexi бидай падар ами кати ма ёд гирифтагим гаштагим на бачо меган 150-200 ҳазор катичко кунем. Уй, омай фан. Чиста, ақиб да сумкача. Ина калапу кор мекунад. Ози пурратар ҳамаша нишон метем. Акай бурдиан номи чӣ буд бахшиш? Амирҷон. Акай Амирҷон. Ана айрӯи телефонош, чтобы правильно шава, мо статистикаша мебинем отчёти я моҳа, я ҳафтаина, я рӯза ва бо ма фаҳмидем ки барои кадом сабаби тура ягон рӯза заблокировать кардан. Заблокировать кардан ма совет метам бародароро ки одамое ки пеш кор мекардан, то есть чӣ дар кор буд пеш ами здани омадӣ на мести мекунӣ. Ҳозир и хел нестай. И хел пеши дараш мерай, баъд на мести мекунӣ. Бояд тор буброй, баъд на мести кунӣ. Аями сабаб маҳкам кардан хайна бо ҳуш кардиан ози мо. Совет метам. Ҳамин чиз уже якчанд рӯз пеш шидак. Нигоҳ кунед. Жалоб менависонӣ ҳамунҷа ҳастай дар поёнаш ки обратиться к поддержку. Ҳамунҷа да медрой жалоб менависонӣ ки ма согласен нестам қатъи шумо ки шумоатон мебинен иногда мешавад ки из-за платное ожидание примерно мерай дар ҳамунҷа на самом деле и фактае ки тайёр нест агар отменит кунӣ штраф, агар ки без платное ожидание из-за этого придётся ки маҳкам мекунад. Не ки чӣ маю ки 14 рӯз ждат мекунӣ, менависонӣ обжаловать то, что ма согласен нестам, ма мехоҳам ки дальше кор кунам. Через як сутка уже ҳуй мекунанд. И фактай даже ма ҳами чизора скриншот кардам, да кай далер партофтум, даже дар ма ҳастанд. Ма метавонам ки чӣ нависондагӣ ман не баъд ва ё ҳуй кардан, даже бахшиш пурсидан, ҳамаш факт астай. Может вахшава бо ишон метам. Анака ози биёд ма дута дига сухан мекунем бародаро. Оиди таксапарк ватан. Ина мо омадагем. Ҷа ма специально или бо сокати ягон сёмка кадаги набудем. Ози мошинчара дро вардаем моҳика мекунем. Иншолло баъд аз сёмка меброем ягон рӯз такси мезанем мурам. Ватан балашха дар навигатор мезанем. Ина меброя моҳика автосервис полностью. Так, дуюм этаж да офис ҳастай бародаро. Иҷа подключение такси, подключение грузовой, подключение доставка, Яндекс ҳамаш ҳастай. Яким боксар мекунем. Иҷа камтар ваҷ нест. Агар моҳика лекин ана имрӯз мошинро вардагиан Toyota Camry ай клиента ина Фагосто вай кардесиан. Бренд ам агар дар кор боша бачаҳо полностью мекунанд иншолло. Так. Монда набоши якарамон. Ина мошинчаи мара уже полностью шуштиан. Машааллоҳ. Тозагӣ мошина бинед. Маҳкамаш кардиан. Чанд бор дар реклама дар сёмка гуфта будам бародаро, инаи мошинаи шумо метавонед смело заказ кунед барои туи маракову дигару дигар. Москва, Московская область. Ина любое время дар хизмати шумо. Номерои менеҷер дар рӯи экранаи бародаро нависем, записатсия кунед. Ина ҷои ремонт бародаро. ҳамаш қоидави замонави. Агар хато накунам запчасти як хел мошинорам доранд, маслаам доранд, мефурӯшанд.
замена масла, ходовой участки, любой сложности. Дар хизмати шумо. Адрес, номерои телефон, номерои ватан дар рӯи экран бародаро. Дальше мерем, акай Амирҷон. Телефон там меброри, ака я бурдар амиҷа. Чотка вайкнем. Чӣ бояд нишонтам моҳона ё ки Моҳона, рӯзона, ҳафта фарқш неста. биё ай аввал нишонтам метам ҳозирашта. Ай, машааллоҳ, плюс 21 аяйтам. И ай ҳисоби бисёр гирифтам, ҳамаш Нигоҳ оплата привлечения, термокороб, платина, рейтинг выше 4,95, эксперт 300 дней. Бренд машина, машина бренд назад я буро. Бисёр ғам метиана, не кем лисо дари улад. Ай, ана, так. Инҷа мо медароем. Ина, имрӯз кор баромадагӣ ҳастанд, дина худаш. дина соати д баромадагӣ то чани соати 10 шава. Ай соати 2 обед то 2 шава 4000, 4500, примерно 1000 рубл бензин, ё даже меньше. Общий расходош қати хурдан чизаш 1000 Тоза 3000 кор кардем, 7000. И только бади обед шай ҳастай рӯзое ки ну семейни одам ки ҳастам уже бади обед мебром бисёр вақт, но агар ки ай саҳар биброй, ай саҳар то бегаҳра чени 5000 тозаша. Одамое ки ҳар рӯз кор мебироянд. Ина бародаро як бор дигар нишон метам, хайна дигар рӯзое ки просто подработка баромадагӣ, ина мо мисол меорем рӯзи сешанбе, вторник, 10 январ 6000 кор кардагӣ дар 13 заказ. Хатара мерафамо. Бо совет метам ки дар Москва дигар хелай, под Москвой ҳар ҷо ҳар хелай мада примерно меояд ай 1000 то 1400, ай 15 заказ 1000, 20 заказ и бади обедан. Ну, бонус метиҳанд? Каждый день бонус. И ҳам хурдана, ҳам бензина тоза меброра. Просто Яндекс хидаш остальниш 4-5 ҳазор тоза мемонад. Основной саволе ки меояд дар тарифи доставка бародаро, бо як бор дигар хотиррасон мекунам, документ не имеет значения. Агар ки патент дошта бошин беҳтарин, агар патент надошта бошин, ягон ҷои вайш неста, шумо метавонед мошинтона наклейка накунену кор бароед. Права российский, узбекий, тоҷикий, уруси, дигару дигар фарқ надорад, стажам не имеет значения. Ина марамат кунен, кор броен, мо специально ай дар он ҳозир иншоалло боло меброем, бо офис дахшотар сёмка мекунем. Ҳастаи ман ами бародаро да ишон метам, моҳи декабре ки ман в течение 21 рӯзи, 23 рӯзи корида. Дар декабр 23 рӯз кор кардагӣ. За этот месяц и январ, декабр имрӯз субҳаналлоҳ, январ за этот месяц 30000. И из-за того, что олима 5 рӯзаш входной бидмада, қати як рӯзи маҳкам. Имрӯз 15 число. 15 то да 10 рӯз чилам кор кардем. 40000 ҳо. Бачаҳо ман мегӯм ман бизнесамону доставка будро. Беози 23 рӯзи кориш. И ғайре ки ман наличка кор мекунам 147827. Агар ки ҳамон рӯзи 31 ман то ахира меистодам, где-то соат 11 биромадам кор, то соатои 5:30. Биё як бори ҷада ишон намета рӯзи 30 одамиш бу то 15000 кор карда. Ман худам 12000. Агар ҳамон рӯз то ахира меистодам, 150 уже боло мерафт. И в течение 23 рӯзи корида. Мо примерно 2 этаж меброем. Вачаку 2 этаж ватан балаш хенахилай. Так, ҷа чой пой опо. Дайда шумо метавонед смело нигоҳ кунед. Ина ҷои ремонт, ҷои оклейка, ҷои мойка, берун. Так, ҷа метавонед шумо спокойно ожидат кунед ва самое такое беҳтарин чизеро бинед. Хеле красиво кардагиан. Чиста тоҷикия. Оз пеш якай далер медроим я бурдига. Ина номерои таксапар ватан, фақат WhatsApp да нависен. Акай далер. Я бурдига бё сухан ки оиди подключению, оиди WhatsApp кати як чи гуфтани калони хушук доштид. Дар ҳолате ки дар WhatsApp менависам. Чӣ хел да мисол муроҷиат кунам. Ассалому алейкум, қабестан бо аҳволпурсӣ кунам. На нависам, просто галасавой рӯй кунам, тамом. Нашоти кор. Мисол чӣ кора? Доставка кор кардани, доставка курьер, масалан, доставка холӣ намешавад, доставка курьер ҳар диш кор мекунад тарифо. Не, ва тариф фаҳмо. Ман ҳозир примерно ина мисол меорем бародаро, ман номерои акай далера гирифтам. 893 212 1110. Ай сабаби ки бисёр кор мекунем, ман уже азиёд медонам номероро. Дар WhatsApp сразу галасавой рӯй мекунем. И хел не ки ассаламу алейкум, созен хубен, отдельно я чи пурсам мумкина ё не.
барои ҳамин аз сабабе ки сообщения спрос хела зиёдан бародаро мумкин ки иногда успед намекунад кай далер нависанда баш мо менависем ки акай абдуғафур кира реклама кеси мо ответ намекунад барои ҳамин вақте ки номерошо намегирен сразу голосовой абиҷихен ассалому алайкум акай далер саломатиё хуб ман мерседес дорум подключат мекунӣ чи документ рӯй кунам чи документ рӯй накунам кай метавонам линия бубурам инам ха гап шумо метавонед мошинои хутона ё ки ягон чизи дига боша пурратар фаҳмонед чӣ гуфти акай далер 100%, бале. ҳамин ай давраҳои момагӣ мондагие ки ширинӣ кати зур мегзара любой подключения кор сёмка дигару дигар на бачаку ори ба комментария да менависанд ки қанда надидаем бародарон ина маромат кунем миёин ин ҳамҷа аждания ина полностью камера процесси куро ин акай далер стола монда столи гарма мехеза нигоҳ кучу яхчиқи шуда мекунам Чой дам мекунам мемонад гу. ина бу чансма як биёин як бор дига пурратар бародармон амирҷон утином така абдуғафур иҷози чиста тоҷикӣ шида ки мо сёмка охир омада ба мо салом кардем ҳозир конкретно мисол ту чӣ хел вообще ба доставка биромадӣ ҳамин чизора айнол мефаҳмонӣ мисол ай пиёда кор кардӣ ба фикрам чӣ хеле ки доставка ай пиёда саршид лучше камерада бигем одамое ки тамошо дорем шинос бегона ҳаматон да салом алейкум умедворам ки ҳаматон хубин созен сар кардем аввал ай пиёда велик мопед бадан даже и даврои бадан ки права ҳам доштам но ҳамон қадар фаҳмиши доштам ки бояд ай нол сар кунем аввалаш баъд канали тоҷдорон бародар ҳастай ки ма якчанд рӯз пеш фаҳмидам ки номаш чиянд рости гап ҳамин бародар сабаб шид ки ма баъди ҳамин доставка акай далер ҳастам ватан плюс номерошон уже дар экран метавонем ки шумо бинем муроҷиат дар whatsapp и фақат голосовой қати лучший варианташ ҳастай сар кардем худо ба шукр уже ҳамин моҳи феврал 2 сол мешавад ровна 2 сол мешавад ки хитон сабаб шидем аввалаш худо дуюм шумо сеюм акай далер ҳаматон да ҳазору раҳмати калон ки сабаб шидем зиндагии ма хубтар беҳтар шид иҷа ма акай далер туғри ма иҷа як маме мефаҳмонам шумо да бародаро сад чиз якм ҳазор раҳмат бародар барои вай раҳмат гуфтамтон мисол иҷа чӣ хеле ки гуфтам аллоҳ сабаб мешавад дуюм ва основной чиз и ҳар як кор ҳар як пешравӣ не толка да доставка не толка да таксию дигар корро ай одам аз худаш зависит мекунад чунки ҳастанд бародарое ки кор мекунанд менуланд кор нест вай нест гуфтан мегарданд ина бародар чӣ хеле ки шумо дидесен права доштанд лекин все равно ваё якм пешком кор карданд баъд вели кор карданд баъд доставка ина мошин кати баромадану саме главни ма такрор мекунам чӣ хеле ки шумо дар аввали видео дидем бародаро 150 000 дар моҳи декабр мошини худаш кати кор кардагиай ина шумо да мисол открытие вай номуше результати ки ҳастай бародарое ки меган нестанд основной мавзӯи акцент дар вай мекунем тарифи доставка яъне автодоставка доставка экспресс доставка курьер одновременно ду та тариф подключат карда мешавад барои бачаҳое ки бисёр шрават мекунанд мисол кам дар тамбалӣ мекунанд ма иҷа шумо хел мефаҳмонам чунки меган мо курьерира намегирем фақат доставка мекунем аки аму оша шурбоя чизе ки мехоҳем шумо ҳама вақт гӯши сергӯшкатӣ намешавад барои ҳамин иногда ставонам дора ё ки бегӯшам мешавад закази курьер омад гирифта кор карда мегирем ҳамин момента шумо мефаҳмонед мефаҳмонам аввалаш ки ай ҳама ёдам бояд ки мақсад бимона ки ман ҳамин саҳар бояд ки соати 10 бихезам ман бояд кор кунам то соати 10 и аввалаш ки ай тарафи парвардигор ҳамин хел амрмон бута ҳар як тамона мақсад мондан дар кор агар ки бихезӣ ки просто соат 9-10 ай хоб бихезӣ бигӯй хай ина ҳозир мерам меом баъд хай кор мекунам и хел не ака як рӯз пеш аввал бояд ки план бисозӣ ҳамаи инсон план бисозӣ ки агар ма бояд бихезам ай хоб худо хоҳад ма бояд кор кунам ана ҳамин қадар пул қатӣ ё ки ҳастанд рӯзоиш ки ака ма то 12 000 кор кардам ҳастанд ки рӯзиш ки 3 000 шидагӣ ҳай ҳастанд ки 4-5 000 но ҳар рӯз баробар нестай рӯзое ки бисёртар дахо дорам аввалаш ки бародаро намозотона бихонем
вовремя и яким дараҷашай. Даже барои чӣ ки ҳамин рӯзи сиюм ҳам намоза успед кардам, ҳам 12 000 и баракати ҳамун рӯзае ки дар рӯзи ҷумъа шанбе бозор беҳтарин рӯзое ҳастанд ки ҳам доходи бисёр дора, рӯзои душанбе ҳастанд камтарай ҳар рӯз ҳар хелай барои ҳамин қадар дилшикаста шидан дар кор нестай. Хулоса мақсад монем ки худо хоҳад ма бояд то охири ҳамин ҳафтара 10 000 ма бояд ҷамъ кунам ёки 15 000 ё 20 000. вақте ки мақсад монди кӯшиш мекунӣ ҳамин чиз мешава. ҳозир агар ки мара бигӯянд ки биё 80-90 000 кор кун, ман мегӯм не и камай, и уже камай. одаме ки да 27 000 да 24 000 ма кор мекардам. Но ҳозир бародарои хелие ки замона рӯз то рӯз қин шидестай басай ҳамин кори сиёҳ кардан ҳастанд, дакмин доранд, метонанд физически кор кардан басай. биёен якҷо гӯшем, якҷо як кори хуба кунем ки ҳам эҳтиромон зиёд шава, ҳам дастгирӣ кунем, ҳам зиндагӣ хуб пеш рава, ҳам зиндагӣ ҳам дар иҷа хуб мешава, ҳам падар модарда ҳама тарафа бо хубтар беҳтар. ҷои худ тарифӣ нест. мо сабаб шида даем ҳамин бародар баромадан ина кор кардан ва чӣ хеле ки ё гуфтан дар магазин, дар стройка, кафе, ресторан, дар любой ҷо морам кор карда омадагем. ака это со временем сразу шумо бе фундамент хона бардошта криша кардан наметонем. барои ҳамин ина бародар фундамент кардан, хона кардан ҳозир 80-90 000 оилик да намеравау луч мегам даставкама кор мекунем, но на этом гуфти русома добавить мекунем, не останавливайся. Фаҳмиди яка мақсад ҳозир задести ҳаракат ки иншолло ма дастгирӣ мекунем. праваточки иншолло ма дастгирӣ мекунем, баъд сиёмка мекунем. чӣ хеле таксӣ мебурӣ? 3 сол стаж дорӣ? 3 сол зиёд. 3 сол зиёд. Оле иншолло мо дар оянда сиёмка мекунем. ҳозир пурратар ака штоби нозикии кор плюс минус ки дар доставка ҳаста, чунки ту мошинкати 1 минут ман ҳаминҷара мефаҳмонам бародаро динама дар группа мода партофтам. бародарое ки велик даен, бародарое ки мошин даен, мопед даен фарқ надора, капшонкати мегарден. илтимос дар ҳолате ки шумо зарулёмен, дар ҳолате ки шумо дар раҳен, дар мисол пешеходи переходу дигару дигар ҳамун наушнику ҳамун капшонотонро бигиред. ман медонам зелёни светофор даен, лекин бисёриё шумо дар телеграм дидем дина рӯз дар назди метро Дмитровский, ман намедонам кадом нация, кадом миллат буд вай мард, мерседес дар красный светофор мегзара, зелёни светофор пешехода я мардаки курьера великати мезанад. аллоҳ шифош бития агар зинда боша, агар ки хай гузашта бошад. чӣ хеле ки меган мо аёҷа омадем, иншолло ки бо ҳамҷа меравем. барои ҳамин максимально эҳтиёт бошем дар ин ҳолат. и обязательно чиз буд ман гуфтам ба шуморо бирасонам, чунки дар хона мора падар модар жда дорам. фикр битеш ки ман хайндарам мурд май тесто гузаштитем. Я такали таҷа. ай парай пеш камера нагзарам гуфта ай тесто гузашт. диги гап зесам атра дигодорум даст ва хандидум гуфта боли бачаҳо меган чия иҷара ва так ман байн мекунам. ина основной чизе ки нозикиё ки дар тарифи доставка ҳаста бародаро я бор дига мегӯм ина бародармон Амирҷон кор кардаги уже чанд сол шида доставка дай? 2 сол шида доставка. ина ма соли 2022 аввали моҳ ма кор карда будам мошини якай дадершон кати дар тарифи грузовою дигар деке дар любой соҳа ҳамин хел ҳастай. ҳозир ман як даст калимаро мегӯм, иншолло ака подтверждат мекунӣ ёки ягон камдигӣ бошад мегӯ ки иҷаш ихелай. ина дар ҳолате ки шумо заказа қабул мекунед, барои бародарое ки мегӯянд рейтингтон мефурояд чиёвӣ кор намекунед, якум очра тарзи якум дараҷа бародаро шумо кор мебироед, илтимос сару формаи нормале пушед. шумо стройка намедоред, шумо ягон ҷой вай намеред ва боварӣ дорам ки дар тарифҳои доставкаи обични шумо сименту линча ёки ордуч намекунед. боли мени либосча, каротки мӯи сар, тоза сару рӯштагӣ. мара дуруст фаҳмем бародаро, ман ягон каса пас заданӣ нестам, лекин шумо прекрасно медонед ҳастай бародарое ки нами мепушанд як хел ки амра дабини мегӯ ясмаш битам ихел намешава. вақте заказа қабул мекунӣ ба получателя рафтестӣ, ака ман намедонам ака мекуна ё не, ман чӣ хел мекардам? Ман клиента занг мезадам, мегуфтам ден добрый, курьер беспокоит, через 20 минут буду у вас. ҳаст, амихел ҳаст. хоб вақте ки шумо мерен мерасен, мебироен хандида доставкара метед, хорошего дня вам. И бовар кунед, ҳам баҳои панҷа мегирен рейтингда. мисол ман намегӯ шумо ҳама кора бикунед ҳаракат кунед, но просто стандарт кати ай рӯи эҳтироми одамгарӣ ҳам чиёвии хубтон мемонад. дуруст бародар? основной чиз и дар ҳолате ки шумо заказа қабул мекунед, баъд ягон ҷуратон занг мезанад ба мегӯяд заказа отменид мекунам, ин чӣ намекунам. Не, ин хел накунед бародаро. вақте шумо заказа қабул кардед,
ҳаракат кунен, хтона полностью заставлять кунен бари наму заказа рейтингтона нафрорин. Чунки последнее время, чиқали ки шумо медонед, ман дар Telegram мондаги будем бародаро, ссылка Telegram дар описании видео мешад, дар омада ҳози пауза кунен, подписаться кунен, чтобы аётон наброра, чунки уҷа маълумотҳои хеле хуб дорем. ҳози Яндекс слишком строго относиться кардеса ҳам курьерода, ҳам таксиёда. Ҳар як мейл дида заблокировать кардеса. Дуруст? ҳаст, ҳамин хел ҳаст. Ай кадом сабабо метавонам ҳози заблокировать кунам? Ай сабабҳое ки принимат мекунӣ, мерай то уже якм дараҷа бисёри вақтае ки грубо гап мезананд отправитель ёки чиз, ҳисоби ки вай одам бисёрай, ту мерай как нагрузка да ҳама одам бо тезакаси мара и хел у хел мешава, ту отменит мекунӣ и дар минуси тае ки якм штраф дар ту мешава, дуюмаш ки агар бисёр ҳамин хел рафтан бигира, тура заблокировать мекунам в течение 14 рӯзи. беҳтарин гап агу бародаро, ман амира гуфтани будам рӯзои пеш, ай хотирам биромад, ина бародармо хотир расон кард, иҷа ҳама вақт мешава. мо якм шуд акози сар накунем биёин исломӣ, чтобы ма дар комментариям да як гала бинависем, не бародаро хай медонем камутуну, но даже дар суннати пайғамбар мунастай хандидан. ҳамун бародар ёки ҳамун духтаре касе набошад дар Яндекс лавка, дар ягон магазин, вақте ки шумо дар доставкара метия, камтар шумо дар груба гап мезананд. Ягон ҷои вайш нестай, ин қадр қимати тира паст намекунам. Ман намегӯм ки тира ҳақорат кунам, ту хаб бисти. Хай гап зад, настроениш нестай, нагрузкай, кор да вай дод мезанад, дигараш ба камтар болои қадрш кати шумо да баланд гап мезанад, груба заказа метия. Шумо все равно понял, хорошо, спасибо, хорошего дня, гуфта, ҳам сумкара мегирем мерем. ёки ҳамун бора бовар кунед, агар беҳтарин кор ананияй. Ман намегӯм ки шумо ҳами вай кунем, кушагиш бигирем, подлизи ва дигару дигар, не бародарҷон, ни в коем случае. Но ҳамин поступкаи беҳтарин поступкае ки ҳам настроени хто мебардошта мешава, ҳам мақсад ҳамун одаме ки настроениш набуд, уже дар сараш мемона ки ҳамун то таҷик ёки ҳамун узбек омад, ман ҳам хел рафтор кард, че май ҳақорат кардана. Барои ҳамин беҳтарин мешавад ки шумо ҳам хел относиться кунед. Ва биёед ман основной чиза аёд мо наброрем бародаро, дута пилюсара ман мегӯм шумода. Пилюса ва минуса, яъне оиди кор, инаш хел бародармо гуфт ки ба ҳамун мақсад, ба ҳамун ният вақти шумо кор мебироем, барои саҳар кор баромадан. Кори доставка ва кори такси шумо чӣ хел бигӯм, свободни графика. Форат кор мебироед, на форат не, форат 1 соат кор мекунӣ, форат не. Лекин шумо бояд як хеле кунед ки як расписания кати кор кунед. Мебироем то обеда кор мекунем, баъд обед мегардем, хеле не. Шумо бояд дисциплина дошта бошед. Ҳамун саҳар ки биромадем, то бега сарахам карда кор мекунем, баъд дар он ҳолат шумо субҳ кор мекунем. Агар не ранги ман мегардем бекор, бесум. Ман бисёр вақт ҳамин хел мекардам. Тимури аввала агар хел камтар позитивно фаҳмонем. Ва дуюм очередь бародаро, ҳозир мо ҳамаша таъриф кардаву дар бораи доставка, дар бораи такси, полни ама гӯшту мисол шириниша дар боло мондаву пастиша мо ба ҷо накунем. Ман шумо да мефаҳмонам, ҳозир ҳамамон ҳавасманд мешавем, дар доставка мебироем. Як рӯз кор мекунӣ, намекунӣ, уже 15 та штрафа яқибат меояд. Мезани, у гаида сум метӣ, да у парковка сум метӣ, дигару дигар, ин корора шумо такрор накунед. Ман шумо да мефаҳмонам примерно. Ҳозир ҳаваси машина мехрем, мо мебироем, пага пасти да мезанем, меги Абдуғафур совет дод, ёки бародар Амирҷон, ёки якай далер совет доду, мо да пасти задем. Дар ҳолате ки шумо биромадед, як мошин гирифтем, якум бошад конечно намоз хондану ва дуюм бародаро ҳама вақт мошин тозаву за рулём, бе телефон бозӣ, бе алё-алёву ҷурабозӣ. Ҳо шумо клиент кати нестед, шумо метавонед ки гап занед, музика гӯш кунед ёки кино тамошо кунед, ман медонам бародароро. Такрор накунед, чунки як секунде ки шумо мисол дар телефон аппликатсия мекунед, и дар зиндагии шумо хатарнок аст. Мақсад задан мурдантонам мумкин аст, дигар каса задантонам мумкин аст. Чхеле ки ман ҳозир гуфтам ҳамун Мерседес ки дар красный гузашта буд, мумкин ки ҳамун светофор аҳамият надода ҳайкад рафт мисол. Мо шидагим, ман задагим телефон кати мисол, ман бисёр ашика кардагим, барои ҳама шумо да фаҳмондастам. Дар ҳолате ки за рулёмем, телефонбозӣ накунед, кино тамошо накунед. Метавонед даже ҳамин видеорам шумо ман дар шарт нест мара ҳозир тамошо кунед шумо метавонед дар мошинтон монеду овозома гӯш кунеду раҳа нигоҳ кунед бирен, чунки ин хатарнок аст. Хутон прекрасно медонем. Правила дорожного движения ҳаракат кунед, хуб ёд кунед. Дар вақте ки мисол шумо раи калонда рафтесем, трассаҳои калонда навигатортон як бор нигоҳ кардем, дасти рост поворот дорем ближайшее время. Ҳаракат кунед барвақттар крайни правила бигирем ки дар ҳолати поворот карданда шумо худтонро гум накунед, чунки бисёриҳо аварияро дар ҳамин мекунанд. Баъд уже наздикии ҳамун съезда мешава, се полоса истай, тормоз мекунам, бидро мегам. Ман бисёр таксиҳо, бисёр доставкаҳоро дидагим. Дар ин ҳолат шумо заррани маршрутона изучат кунед. Барои ҳамин шумо да мисол уже ин хеле хубтар мешавад. Ва самон баъд камера, болои полосаҳо да наброед, раи автобус, раи обочина, ёки дар ягон ҷо доставка дрини шаҳр биромадед, дар онҷа мисол номеротонро шумо ҳаракат кунед ки ягон латта кати маҳкам кунед, чтобы шуморо сурат нагиранд, чунки ҳозир
программа аст помощник Москва, любой шаҳрванди Россия метавонад фра сурат бигира равон кунад шумо штраф меояд. Видеорам хела дароз кардем ва умедворем гуфти аму камака кадаби бигирем хела шумо фоидаовар мешавад. Биёем дар охир чизои асноное ки ҳастанд ягон чиш монда боша агар хотиррасон ки мардум да бирасонему ва иншоалло ки ба ҳамин тамом. Бародарое ки маҳкамшон мекунанд 14 рӯз ё метавонанд ки дар ҳамонҷа даже причинаша ишон метам ман худам ровно 2 рӯз пеш заблокировать кардан мара ҳисоби ки плат неожиданный буд, но обжаловать мекунӣ ва ё ҳуй мекунанд через 1 сутка даже мада ҳастай скриншот карда мондам бахшиш пурсида худшон ҳуй кардан 1 сутка пас уже кор бромадам худо ба шукр дина соатҳои ду бромадам ту соат 10 уже шидак 4500. Чизе ки дар аввали видеомо нишон додем бародаро иҷодам бо як роли калон бозӣ мекунад дар ҳолате ки шумо служба поддержка да менависед ҳаракат кунем боварӣ дорем ки дар окружение шумо ҳастай бародаро ки забони русиро хуб медонанд аммо вақти текст навистанда дар кор бошад даже дар телеграм ман нависен аммо комментариё дам ответ бетам текстда пурра нависен ден добрӣ я такой-то такой мақсад дар ҳамин ҷамъи хел кор шид иҷаи хеле ман виноват нестам ҳуй кунем ман кор мекунам мисол дар бисёр ҳолатҳо шуморо разблокировать мекунанд чихел ки бисёриҳо гуфтанд чихел ман хел разблокировать кардам ба ёдтон бошад Яндекс мара заблокировать карда ба таксида но всё же ман ҳаракат кардам мара разблокировать кард иҷам ай муомилаву ай рейтинги шумо зависид мекунам ман шуморо таъриф кардам ҳаматона доставка кашиданӣ нестам чихел ки ман дар инстаграм гуфтам ҳар як кори зуре ки дар Москва ҳастай аюда зуршам ҳастай бо узуре ки ҳастай бо аюшта зуршам ҳастай хто прекрасно медонем ака да ҳамин мо да доставка намемонем моли иншон рӯзои наздик бо дигар компания дигар чизоро мо сёмка мекунем но чизе ки дар доставка ҳастай ман шумо да мефаҳмонам ҳар рӯза пул да картатон меояд ҳар рӯза пул да картатон меояд мебирояд сарту бега кор мекунӣ бега мегирӣ карта снимат мекунӣ таксопарк ватан да подключат мекунӣ ягон чизи нофаҳмоиши галасовиро мекунӣ ака дадир мефаҳмонад ягон ҷои ин ваюш неста мисол хто прекрасно медонем шумо стройка метавонед бидуред вай кунед но вибор за вами гуфти урусо чунки ина ман лично стройка совет наметавонам барои чунки бисёри ҳолатҳо кидатанд бародаро як бор дига азор раҳмат барои акай амирҷон ки омадан дастгирӣ кардан фаҳмондан ва иншоалло ки боварӣ дорум шумо да хела ёрдам мекунад ин видео як бор дига хотиррасон мекунам оиди подключени таксопарк ва самое главное бародаро ина бародарое ки шумо доставка мебироем бародарое ки такси дорем ё ки дигар мошин дорем любой намуд сложности ходовой замена масла дигару дигар оклейка такси мойка ва самое главное и подключения дар навигатор шумо ватан балашқа мегем барои сориентироваться гуфти урусо бо хушотар фаҳмидан объездной шоссе дом се ами аймакат примерно ягон 3 километрам даже нестай миёен иншоалло ки шуморо дастгирӣ мекунанд ҳама тарафа мошинтонам рост мекунанд ва ягон чи нофаҳмоӣ боша мефаҳмонанд ягон камбудӣ боша ранги ҳарвақта бародаро дар комментария нависен иншоалло ки мо дар оянда ислоҳ мекунем чунки банда бехато намешавад мумкин ягон чи мо допускат кардем шумо нависен ва ислоҳ мекунем ва самое главное айёто наброрем бародаро дар бораи чи бо мо сёмка кунем дар комментария нависен ва видеои оянда иншоалло ки имрӯз душанбе боша худо хоҳад рӯзои чоршанбе панҷшанбе да мо бояд видео бирорем барои видео баромадан ман чихел ки дар вай видео гуфтам 1000 лайк бигира где-то 2-3 соат да 1000 лайк мондан азор раҳмат бародаро дар ин видео мо 5000 лайка сабират мекунему дар бораи иваз кардани права ман пурратар шумо да мефаҳмонам ки чихел айнов ё ки замена правои тоҷикиро мо алиш кунем вариантҳои бепулу вариантҳои осони осон иншоалло ки оянда да бо ҳаракат мекунем права якаро алиш мекунему баъд дар такси чихел кор медроя ман ёрдамаш метавонам мефаҳмонам бо сёмка мекунем боқӣ дар панои алло бошӣ акай ки ягон ҳамаша ҳазор раҳмат барое ки вақти ёфтан тамошо кардан хидмона ай ҳамашон миннатдор худованд ҳамашона нигаҳбон боша ҳамамона и ҳамашон да кор сундор шуд тамом дар панои алло бошӣ агира биёванд иншоалло ояндашон хуб мешавад